در این دنیا تو رو دارم برادر، در برم باشی که باشد چون تو غم خارم، برادر در برم باشی. کم از دوستی که در سختی بگیرد دست دوستی خود، کم از دوستی که در سختی بگیرد دست دوستی خود. به سخت او بخاریم برادر در برم باشی، به سختی او بخاریم برادر در برم باشی. ببین در راه مال و زر برادر خان بسیار است، ببین در راه مال و زر برادر خان بسیار است. ندارم گر و یا دارم تو در هر مشکلم باشی، برادر در برم باشی، چو خونه در تنم باشی، برادر در برم باشی. سلامت باش. тамошобини азиз, ин оғӯши ман набуд. оғӯши ҳазорон нафароне ки мехостанд ки маҳз ин сурудро шунида арзу миннатдориро ба лоиқҷон расонанд. саломат бошед. дар воқеъ як нафар метавонад ки ба дидори модар, чӣ дар ғарибӣ аст, чӣ дар як шаҳри дигар, ба дидори модар, ба дидори фарзанди падар, ба дидори фарзанди худ зор аст. лекин лоиқҷон тавонистанд ки бо ин суруд меҳру муҳаббатро наздик гардонанд. саломат бошед, ҳар ҷой шумо ҳамиш саломат бошед, саломат обод бошед. меҳри бародарӣ, меҳри фарзанди падар дар тамоми ҷо илоҳӣ ғалаба кунад. зинда бошад. саломат бошед. шумо номи ваҳдат ситиро зиёд шунидаед, вале аз тахфифҳояш он қадар огоҳӣ надоред. имрӯз дар бораи ин мағозаи миёни тоҷикони Русия маъруфу номдор тавсияи хуб дорам. блогери сертамошобин Ҷамшед Орипов агарчи тоҷик аст, вале шогирди дасти рости Асҳаб Тамаев мебошад. ӯ роҳи мағозаи ваҳдат ситиро пайдо намуда барои харидани либос омадааст. магазини ваҳдат сити любой намуд обув, любой намуд пӯшока дорад. аз ин пеш лаҳзаҳои гуворо низ ба ин мағоза ташриф оварда буданд. сафи харидорони либос дар ин мағоза кам нест ва аҷибаш он ки дар муддати 3 рӯз молҳои дархостии шуморо ба Тоҷикистон оварда ба дастатон мерасонанд. интихоби ман ва дӯстони ман мағозаи ваҳдат сити аст. шумо низ муштарии фаъоли он шавед. як пар сару либос аз номи шахсан худи ман ба шумо тӯҳфа мекунанд. бетараф набошед.